Рӯзе писар аз модараш мепурсад: «Модарҷон, ман 18-сола шавам, чӣ ба ман тӯҳфа мекунед?» Модар бо табассум мегӯяд: «Аввал 18-сола шав». Ҷавон дигар аҳамият надода машғули корҳои худ мешавад. Солҳо мегузаштанд. Рӯзе ҷавон бемор мешаваду дар беморхона бистарӣ мегардад. Табибон ба модар мегӯянд, ки фарзандаш мубталои бемории дил гардидааст. Модар ин суханҳоро шунида, гӯё дунё ба сараш чаппа гардонда мешавад. Ба назди фарзандаш омада мегӯяд: «Бачаҷон, ҷигараки ман, ту сиҳат мешавӣ, обрӯманд мешавӣ». Гӯён гирякунон баромада меравад. Баъди 2-3 рӯз ҷавон аз хоб бедор мешавад, аз духтурон модарашро пурсон мешавад: «Модарам куҷост? Чаро ба наздам наомад?» Духтурон мегӯянд, ки шояд ӯро дар хона интизор бошад. Ҷавон ба иҷозаи духтурон ба хонаашон меравад. Вақте ки вориди хона мешавад, «Модарҷон, ман омадам», гӯён ба овози баланд садо мекунад. Ҳамин вақт ногаҳон чашмаш ба рӯи миз меафтад, ки дар он ҷо номаеро мебинад, номаи модар. «Медонам, ки ин номаи маро мехонӣ. Фарзандам, ҷигарбандам, ҷони модар, зодрӯзат муборак. Ман туро хеле дӯст медорам. Дар ёд дорӣ, ки аз ман мепурсидӣ, вақте ман 18-сола шавам, чӣ тӯҳфа мекунӣ? Ҷони модар, ана ҳамин ҳаётамро, яъне диламро ба ту додам, тӯҳфа кардам. Ман дигар дар барат нестам, аммо як умр бо ту. Маро аз хотир набарор ва худатро эҳтиёт кун. Бо эҳтиром, модарат». Илоҳо, модарони дунё ҳамеша сарбаланду умри дарози беғам бинанд, ҳамеша дуогӯи фарзандон бошанд. Ҷаҳони сипос ба шумо, модарони азиз.